Ким бардори 6-7 телефони зур гиртагин бародаро лайкора бизанем бародарои ғариб мақсад я тамошо кунед шумо чиқар телефон дар кора бародарои ғариб нархош ам бафаҳмед ки мақсад ай Москва қимати бад дар Москва бисёр дом мегиранд қимати бад мегиранд дар Москва ина бародаро iPhone 11 12 XR 11 13 kg на S21 Ultra ина S21 Ultra нархш 6800 сом 256 г S21 Ultra неш дигам сортай 1300 сом дигам сорташ 1300 сом не Redmi Note 9 SI пачка бадай 1600 сом уно ина любой модель телефона аст бародаро шумо дар камтар бинасин дар бурашон маълумот метин номеремон 107 89 18 бародарои ғариб агар шумо телефон дар кор боша ай амиҷа доставка бепул мекунем метем мақсад ай нархи Москва хела беҳад арзон ай бародаро ина Redmi Note 11 ина пачка салафан печай хидуиш мекуни 2100 сом дар Москва 20000 19000 Русия мақсад якин 10000 сом бародаро фоидааш муда мақсад нигоҳ кунед хариданда нархора бифаҳмед интересоват кунед ки фанд накунам бародарои ғариб мақсад мо барои фоидаи хитона мегем бародарҷон я тамошо кунед любой модель телефоно ҳастай номеремон 107 89 18 бурдига бародаро гап мезанам чӣ модели дар кораи бародаро доставка вилояти хатлон без плана бепул айшоти мо фақат шумо душанбе сума партнер телефони 400 сом мегири 500 сом мегири 600 сом мегири хеле ам мекунам ҷа хеле аст ки бо ай ҳамаи дуконода бо дукони магазин якай сабон арзон мефурӯша номеремон 107 89 18 иҷа бояд савол дига даде ка савол ки мақсад телефони сӯхтагӣ мегири телефони сӯхтагӣ шикастагӣ биёри бити болои сӯхти телефони пачкатон хеле ам мешава бародаро чӣ тон мефурад дига дар ягон ҷойи дунё хеле аст магазин якай сабон лубой кора мекунам ина бародаро тамошо кунед лайка бизанед телефонтон бишканед телефон харид пеши ма биём бародаро ина ака дар панои худо бошед.